кори таксиву дигар чизора манъ кардан. ҳозир 800 нафаре ки салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров, боз як маҳдудията дар як шаҳри Русия бекор кардан. дар ҳамин масъала суҳбат мекунем. ҳатман лайк бигзоред. бародаро, касе ки мехоҳад донистан ки аз Россия видварения дора, яъне запрет дора ё ки надора, номри WhatsApp мебирояд, дар ҳамуҷа бинависонед. тақрибан як ҳафта пеш дар Санкт Петербург ва шаҳри Москва чанд маҳдудиятҳоро барои муҳоҷирон аз байн бурданд. маҳдудиятҳое ки соли гузашта ворид карданд барои кору фаъолияти муҳоҷирон. ва имрӯз боз як информатсияи дигар баромад ки дар шаҳри Нижний Новгород низ маҳдудиятҳоро барои муҳоҷирони корӣ аз байн бурданд. бар асоси ин тағйирот бо қарори раиси вилояти онҷо маҳдудияти кор барои муҳоҷирон дар соҳаи нақлиёт, меҳмондорӣ, ҷамъовариву коркарди партов ва чанд соҳаи дигар ҳам бекор шудааст. махсус дар соҳаи нақлиёт бисёр маҳдудият ворид кардан, кори таксиву дигар чизора манъ кардан. ҳамёро бо як лав бардоштаистанд аз сабабе ки қувваи кори рӯз то рӯз дар Россия кам шудаистанд ва ин маҳдудиятҳоро бекор кардаистанд. тасмими бекор кардани манъи кори муҳоҷирон дар ин соҳаҳо дар пайи муҳоҷиратҳои зиёди соҳибкорон ки аз норасоии қувваи корӣ шикоят карданд гирифта мешавад. бояд гуфт фармони манъи кори муҳоҷирон тавассути патент дар ин ҷо дар чандин бахш моҳи марти соли ҷорӣ ворид шудагӣ буд. яъне ки аз моҳи март маҳдудият буд то ин дама, мисол 3 моҳ 4 моҳ ва бо обратно гирифтаистанд шумо. ибоди як информатсияи нав мо хостем ба маълумоти шумо бирасонем. камтар комментарияҳои шуморо мехонем ва саволотон ҷавоб мегардонем. касе ки грантияи Қазоқистон мехоҳад пересикат кунад, одамои боваринок ва ботаҷриба, номерошон мебирояд, зангшон бизанен, аз дари хонатон мегиранд, граница мебаранд. мавзуна нависонда раҳмати калон ба хабарҳои хуш. барои занако ҳам кор ҳаст ё ин ки барои танҳо мардҳо? ин кор дар Корея. ҳозир 800 нафаре ки рӯйхат кардагияну бояд ба Корея баранд, танҳо мардҳо мебошад, яъне ки ба кор таъминкунӣ. баҳодур нависонда салом акаи Сормон, хизмати алтернативӣ карданем, чӣ кор кунам? камтар маълумоте. касе ки мехоҳад хизмати пулакӣ кунад, як моҳ пеш аз сар шидани призов метонен ба военкомати ҷои истихдом рафта муроҷиат кунен. ва шуморо ки қабул кардан пула пардохт мекунен ва дар муддати як моҳ соҳиби билети ҳарбӣ мешавем. як нафари дигар нависонда салом акаи Сормон, мегуфтен дар Федератсияи Русия дуздӣ кунӣ агар дар ҳамуҷа метавонанд маҳкамат кунанд. камтарак мефаҳмондем. бале ин аллакай ҷиноят содир кардан мешавад. фаромӯш накунед ки ҷиноят дар ҳар куҷое ки содир мешавад дар ана ҳамонҷа метавонанд ки мисол нисбати шумо парванда оғоз кунанд ё ки аз озодӣ маҳрум бикунанд. мақсад дигар бихе нестае ки дар уҷа дуздӣ кунанд, мисол ягон касо ягон ҷиноят содир кунанд, бигиранд ба ҷои худ шароиш кунанд то ки дар ҷои худаш парвандаш кунанд. ҳамун ҷои ҳодиса шудагиай ҳамуҷа мебинед чиза. акмал нависонда салом акаи Сормон, грантияи Қазоқистон меган моҳи дигар маҳкам мешавад. ҳамин гап рост боша ё ки не? дар ин бора ягон информатсия нест. чизе ки мо дар бораш гап назадем, яъне ки ӯ чиз ҳозирашда асос надорад. як нафари дигар нависонда салом акаи Сормон, яка писар ба хизмат даъват мешавад ё ин ки не? чӣ кор кунем даъват нашем агар ки не бошад? не, яка писарҳо аз даъват ба хизмат озод ҳастанд. шумо дар военкомати ҷои истихдом мерен хитона дар қайд мемонед, ҳуҷҷатҳои заруриро ҷамъ мекунед, паспорти хита, падару модар, ЗАГС, справка аз ҷои зист, ҳамёро мерен пешниҳод мекунед ва ба номи шумо повиска намеояд. як нафари дигар нависонда салом акаи Сормон, раисҳоро маҳкам кардиянд ё ки не? камтар маълумоте. раисҳо маҳкам шидагӣ нестанд. тақрибан рӯзои ҳафтум ҳаштум буд, 2-3 рӯз пеш аз сабабе ки чандин паҳботҳо, яъне ки мисол дар Федератсияи Русия шаҳри Москва омад барои бехатарии мардум ҳамун аэропорт як чанд соата маҳкам шид. бигӯем ки раисҳоро ба дигар соат гузаронданд. тамом. атак ҳамаш 100% аёзӣ. зиндаву сарбаланд бошен. барномаи имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.